салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар, ё зиёд кардани риш, ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ, ё барои зиёд кардани вазни худ, ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар доруи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, канали Юристи Ҷей. Пеш аз барномаро шурӯъ кардам ба шумо хотиррасон мекунем ки агар касе мехоҳад моро дастгирӣ кунад, дар ссилкаи комментария закрепид кардагӣ дар омада регистратсия мекунем ва промокоди Юристи Ҷей мезанем, соҳиби бонус мешем. Имрӯз мо дар атрофи ду мавзӯъ камтар суҳбат мегзаронем. Якумин мавзӯъ дар бораи нарху наво қиматшавиш, яъне нарху навои хӯрока дар бозорҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъдан боз як ширкати дигар парвозҳои худша барқарор кард, бигем парвозҳои чартериша шурӯъ мекунад ба Ҷумҳурии Тоҷикистон аз Россия. Оиди ҳаму суҳбат мекунем. Якумин оиди болоравии нархи Ҷумҳурии Тоҷикистон, нархҳои хӯрока. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, нархҳои хӯрока дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи октябр инҷониб ки хела ба сатҳи боло рафта истодааст ва дар ин бора ҳозир мо мехонем. Якчанд компоненти хӯрокаи парранда низ аз беруни кишвар ворид карда мешавад ки ин ба нархи мурғ ва тухм таъсир расонид. Хабар додааст нашрияи парлумони Садои мардум аз қавли Муъминзода. Маҳмадзоир Зокирзода, раиси маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, мегӯяд худаш ба бозорҳо меравад, аз вазъ огоҳ аст. яъне ки раиси маҷлиси намояндагон Маҳмадтоир Зокирзода низ қайд кардагие ки имрӯзҳо худи яъне ҳамин раис низ ба бозорҳо мерава ва аз нарх наво бохабар ҳастай ва дар ин ҷаласаи парлумон болоравии нархи озуқавориро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамира пешниҳод карданд ки аз сабаби воридот кам шудан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар айне ки ҳозир беморияю марзҳо бастанд аз дигар кишварҳо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, баъзан чизҳое ҳастанд ки дохил мешаванд, яъне ворид мешаванд. аз сабаби кам шудани воридоти озуқаворӣ ё ки хӯрокаворӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон нархҳо низ боло рафта истодааст. ва дар ин ҷаласаи парлумонӣ қайд кардагиянд ки то ҳадди имкон низ аз дастшон меомадагиро барои паст кардани нархҳои хӯрока дар Ҷумҳурии Тоҷикистон яъне амалӣ мегардонанд. нархҳо дар бозорҳои кишвар назорат карда мешаванд ва бисёртар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол нархҳои гӯшт мисол мегирем ё ки равған, шакар, ана ҳамин чизҳо хела боло рафтагиянд ва дар ҳамин ҷаласаи парлумонӣ таъкид карда гуфтагиянд ки ҳамин чизҳо назорат карда мешаванд. дуюмин мавзӯъ мо гуфтем ки як ширкати дигари Федератсияи Россия парвозҳои худша ба Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардониданиай, яъне ки парвозҳои чартериша муқаррар карданиай ҷадвалаш ҳоло буромадагӣ нестай. ширкати Федератсияи Россия Азур Айр бо давлатҳои Осиёи марказӣ чандин давлатҳош парвозҳоша шурӯъ карданиай ва дар ин давлатҳо низ Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шидагиай. аз ҷумла гуфта мешавад ки бо 11 давлат ҳамин ширкат парвозҳоша барқарор мекунад, яъне шурӯъ мекунад ва ҳамин тариқ мувофиқи фармони Федератсияи Россия ширкати Азур Айр парвозҳои худша аз Иркутск ба Хуҷанд шурӯъ мегардонад, яъне ин ширкат танҳо аз шаҳри Федератсияи Россия аз шаҳри Иркутск ба шаҳри Хуҷанди Ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои чартерӣ шурӯъ мекунад. мутаассифона дар инҷа ҳоло гуфтагӣ нестай ки аз кай шурӯъ карда мешавад, лекин хушбахтона ҳамин ширкат бо 11 давлати рӯи дунё аз Федератсияи Россия парвозҳои чартерӣ оғоз мекунад ва махсусан дар ин 11 давлат дохил шидагиай Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. муҳсин навистай: ассалому алайкум бародар. дар Ҷумҳурии Тоҷикистон электрошок гардондан мумкин аст барои самазашита? амира мефаҳмондӣ. дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гардонидани предметҳои ба монанди силоҳ, яъне ки дар моддаи 237 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми сеюм омадагие ки предметҳое ки ба монанди силоҳ истифода мешаванд ва ин дар назар дора аз ҷумла электрошокер ё ки корча ё ки кастет ё ки дигар чизҳое ки дар ҳолати ҷанг ҷанҷол
анамин ҷавонҳо ё умуман ҳама нафарҳо истифода мебаранд. ин чиз дар кодекси ҷиноятӣ омадагиай ва мувофиқи ина чизе ки худат гуфтаисай бо худ гардонидан барои самозащита кардан ин чизшам низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин нестай. рейдҳо гузаронида шудаисай шабона дар шаҳри Душанбе, умуман дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳар касеро ки бо ҳамихели предметҳои ба монанди силоҳ агар дастгир кунанд ба муҳлати 15 шабона рӯз ҳабси маъмуриш мекунанд. ин ҳабси маъмурӣ кардан танҳо барои ҳамвое ки мисол яке аз шумо дар кисаи хитон электрошок мегардонед ё ки яке аз шумо дар кисаи хитон корча мегардонед. агар дар ҳамин ҳолат ки дастгир кунанд ба муҳлати 15 шабона рӯз маҳкам мекунанд. Эскобар навистай: ассалому алайкум брат, ами дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои галубоё ягон қонун ҳаст ё ки не? Мисол мегирем дар баъзан давлатҳо ҳастае ки ҳамво озод гаштагузор мекунанд. аз назари қонуни худмон чӣ хеле ҳамин чиза бифаҳмон, ё духта ё ки бача бошад. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 139 омадагиай. яъне дар моддаи 139 омадагиай ки ҳолатҳое ки ҷимои зан бо зан ё ки мард бо мард, яъне бачабозӣ ва зан ба зан лесбиянствора дар назар дора, ин кирдорҳо аллакай дар кодекси ҷиноятӣ ворид шудагиай ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд ҳар касе ки ба ҳамин кирдорҳо даст мезананд. Суҳроб Ёқубов нависай: салом алайкум бародар, ман синфи 11-ра буд кардам. ами як ситуатсия шидагиай ҳамура камтар кӯ буфаҳмон. дар синфи 11-им барои телефони мара гирифтагияну шикастагиян. ҳамихели дар мактабҳо ҳақ доранд? ман тамом карда бошумам ҳамин чиз за дигарорам дар кора камтар гап занам. бародари азиз, ҳар як донишгоҳ, ҳар як мактаб ё ки ҳатто ҳар як корхонаву садик ба худаш оиннома дора, махсус оиннома дора. мисол мегирем, агар дар оинномаҳои мактаб омадагӣ ҳастае ки дар дохили мактаб ба хонандагон истифода бурдани телефонҳои мобилӣ ё ки бо мӯи сари баланд омадан ё ки бе сару формаи мактабӣ омадан қатъиян ман аст. яъне ки дар ин ҳолате ки худат қайд кардӣ гирифта шикастанда ҳақ ва ҳуқуқ надоранд, лекин дар оинномаш омадагӣ ҳастае ки истифода бурдани ҳамин чизҳо манъ, яъне телефони мобилӣ дар дохили мактаб истифода бурдан манъ ва ҳақ доранд ки телефони тура бигиранд ва дар ҳолате ки телефони тура мешикананд дигар чизҳо, ана ҳамин оинномаи мактаб метавона ки ба ҳамун муаллим ё ки муаллима ё ки директори мактаб плюс шавад. ва дар иҷа барои мӯи сарам низ гуфта мешавад ки бисёриҳо агар мӯи саршон баланд бошанд вориди мактаб шаванд, иёрам низ ҳуқуқ доранд ки морам мисли шумо вақтое буд ки мактаб мехондем, агар ҳар касе ки ба мактаб мӯи сари баланд қатъ мерафт, директор меомад ё ки ягон роҳбари синф меомад, қайчӣ мекард мӯи сари баланда. ин чизҳо дар оиннома омадагиам, ба ҳамин хотир оинномаи мактаб ё ки донишгоҳ ё ки ягон корхона, умуман ҳама оинномаҳоро бояд риоя кунӣ. ҷовидон нависай: салом алайкум брат, дар як видеот гуфтӣ ки через Узбекистон рафтан мешавад. амира камтар дигар содатар бифаҳмон, чанд сум расход мешавад, арзон меғалта ё ки не? аз Федератсияи Россия через Узбекистон ба Тоҷикистон омадан бале арзонай 25 000 рубл нархи билетчай ва аз ҷумҳурии Узбекистон бо 200 ё 300 сомони дига ба такси метиҳне то границара шуморо миёранд. лекин дар иҷа як гапае ки дар ҳолате ки шумо ба такси миёен, иҷада метавонанд ки шуморо бо обратно бигардонанд, яъне ин рискай. ба ҳамин хотир ман дар ин бора ҳеҷ каса тавсия наметавонам ки через Узбекистон биёен ё ки через Қирғизистон ё через ягон ҷои дига. Прямой рейс ҳастай, метавонем ки ба ҳамин рейсҳои Somon Air прямой ба Тоҷикистон биёем. Марина 01 навистай: ассалому алайкум акаи Сорбон, агар бепурсиши духтар ягон сайт бигира видеош куна, яъне ки ягон видеои ва а ягон ҷо биёва, ҳамура бигира дар интернет паҳн куна ва шаъну шарафи ира пас бизана, аз назари қонун ҳамин чӣ ҷавобгарӣ дорад? аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи моддаи 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиае ки дар ин модда дар бораи фош кардани сирри ҳаёти шахсии як каси дигаре. мисол мегирем, агар чизеро ки худат
تایید کردی و گفتی به اجازت تو یا به اجازت یک کسی دیگر یگان ویدیوی امو را میگیره نشر میکنه، بگیم سکریتی کامera قطع یگان خیلی نوار میگیره همو را و در شبکه های اینترنتی همو را نشر میکنه و او شخصیتی که جبر دیده میتونه که شکایت کنه از بالای همو سایت یا که از بالای همو آدمی که همی کارا کردگی با ماده 144 کودکس جنایتی به جوابگری کشیده می شود. وزیرова нависте: ассалому алайкум акаи Сорбон, шавҳари ман дар Россия қарор дорад, бемор ҳастай. ҳамин бемориш асос шида метавонад ки ман ба назди шавҳарам барам, чунки дар уҷа ҳеҷ кас нест саи нигоҳубинаш кунад. Чӣ кор кунем, ба куҷо муроҷиат кунем? албатта метавонад бемории шавҳар асос шидан ба зан дар ҳолате ки агар шавҳари яке аз шумо дар Россия қарор дошта боша ӯ ба ягон беморӣ гирифтор боша ва ниёз дошта боша ба ягон одами наздикаш ки ӯра нигоҳубин кунад ва агар ӯ одами наздикаш дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта боша, ҳамун шавҳараш метавонад ки ба воситаи ҳуҷҷати тиббӣ ягон справка аз больница мегира ба ҳамун бемории худаш алоқа дошта боша. Баъд ӯ справкаро ба ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад, занаш ё ки модараш ё ки хоҳараш метавонад ба воситаи ҳамун справка ба назди ҳамун шахсият бираванд барои нигоҳубин кардан. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар боша дар поёни ҳамин видео бинависен ё ки дар Instagram видеоҳои нави моро интизор бошен. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд мо ва шуморо нигаҳбон бошад.